Ассалому алайкум духтаракои зебои командаи ман ва коркуно. Касе мехоҳад марҳамат биёем бо мо кор кунем. Манам маошҳои Фаберлика гирифтам. бисёриҳо мегӯянд ки дар Фаберлик пул наметиҳад, фақат бор мехарӣ тамом. Не духтаракои азиз, пул метиҳад Фаберлик. Дар картаҳомо мегузаранд, мерем мегирем. Ман олиё дар давоми видео аз карта чӣ хел гирифтани пулҳоямро нишон медиҳам. дар ин ҷо 100,000 рубли русӣ 20 30 50 60 80 90 100. мана духтарои азиз, ман ҳамин 100,000 ман гирифтам. маоши компания Фаберлик додагида ман да карти амонатбонкам гузашт. ман аз амонатбонк да Сибербанкам партофта гирифтам картем ба аз Россия. рубл омад барои ман. себакои шаҳри мо чӣ хушро андохтааст. хеле бисёр андохтагӣ ки турушак дегисте. ман банк рафта истодагам ҳозир пулои маоши Фаберликама мегирам. 100,000 рубли русӣ. апаҷоно, хоҳарҷонои азиз, якҷаҳон ташаккур ки бо ман ҳастед ва канали маро ҳама вақт дастгирӣ мекунед. дар ин ҷо ман маошгирӣ омадам. маошама аз картам синимат карда мегирам. банк одам бисёр будам. хеле банкомато роз қатор мондагӣ буд. худам голос карда натонистам. вақти ами пулама гирифтан масалан фаҳмонда натонистам. ҳозир голос монда истодагам. манам инҷа ман номерома задам, картема гузоштам. чӣ карт другая суммаи зер кардаму вая зан гуфт 100,000 навистам. масалан чанд сум мехоҳӣ гирифтан, ҳавае менависӣ 100,000 рубли русӣ навистам. дар картем ҳамин 100,000 рубл зиёдтарак буд. баъд инҷа как получить чека зер кардам. сарфам нарафтам ки чеша зер кунам ки хеле буромад. снят 20 чека 100,000 буромад. чекаш кор намекардаст чеки. баъд снят 20 чека зер кардам. чӣ кард? баъд пулама анакнун ҳисоб карда метиҳад. мана картаи худам хосима исторамон наистагӣ. дар ин ҷо пулҳоро гирифтам. 100,000 рубли русиро. ман чӣ ки медонедам дар видеои пештарин гуфтагӣ ки ман дар Тоҷикистон документ кардам. рафта налог кушодам, налог споранда. ман масалан хостам ки дар Тоҷикистон документом шавад. дар ин ҷо картаи ман Сибербанки ман 107,000 рубл. کجا
اشتاقی داری بر سر و تاقی گل دختری قشلاقی داری بر سر و انا پدر کوی من دخترم این گلی زیبای سیده بانو دادم این گلای صحنه برآمدم دادم گلای خوش رو نمیدم از درونی آب ماندم کوزه با Саталант успеха, ура!